салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Баҳористон. Имрӯз дар барнома баргузории чорабиниҳои адабию фарҳангӣ ба ифтихори 110-солагии Мирзо Турсунзода, роҳандозии озмуни мураббии соли Тоҷикистон дар шаҳри Хоруғ, баргузории даври ноҳиявии мусобиқаи ҳарбии варзиши ватанпарвар дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ. шарҳи хабарҳо. нақши осори сулҳпарваронаи Мирзо Турсунзода дар ҷаҳони муосир таҳти чунин унвон сафари ҷавонон ба хона музеи қаҳрамони Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода анҷом дода шуд, ки ба ифтихори 110-солагии шоири Ширинкалом бахшида шуд. иштирокдорон бо тарзи зиндагӣ ва ашёву либосҳои устод Мирзо Турсунзода аз наздик шинос шуданд. ҳамзамон дар доираи сафар иштирокдорон аз мероси устод Мирзо Турсунзода шеърҳо қироат карданд. бо ташаббуси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ сафари ҷавонон ба хона-музеи Мирзо Турсунзода доир шуд. ин тадбир таҳти унвони нақши осори сулҳпарваронаи Мирзо Турсунзода дар ҷаҳони муосир бахшида ба 110-солагии қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон устод Мирзо Турсунзода роҳандозӣ шуд. бояд гуфт, ки дар ин тадбир 25 нафар аъзои ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан сафарбар шуданд. чорабинии мазкур бо маросими гулчандбармонӣ дар пояи нимпайкараи устод Мирзо Турсунзода оғоз шуд. сипас ҷавонон аз хона-музеи Мавсуф дидан намуданд. дар ин осорхона асарҳо, мукофоту унвонҳо, мақолаву навиштаҳо, расму тӯҳфаҳо ва дигар ашёҳои истифодакардаи устоди зиндаёд ба тамошо гузошта шудааст. бо дидани осорхонаи мазкур тамошобинон аз ҳаёт, фаъолият, зиндагинома, асарҳои эҷодкардаи Мирзо Турсунзода пурра бархурдор гардиданд. бояд қайд кард, ки Мавсуф шоири ватанпарвар буда беҳтарин сайфаҳои эҷодиашро дар васфи ватан бахшидааст. Мирзо Турсунзода ҳамчун мубориз ва тарғибгари сулҳу амонӣ шинохта шуда, дар роҳи мустаҳкам намудани сулҳу дӯстии мамлакатҳои Шарқу Ғарб хизматҳои беназир намудааст. ин макон барои тамошобинон, хусусан хонандагон ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар, ҷиҳати аз наздик шинос шудан бо ҳаёт ва фаъолияти шоир нақши муносиб мегузорад. ҳамчунин дар як вақт миёни иштирокдорон маҳфили адабӣ фарҳангӣ доир шуд. дар он адиб Зульфия Атоӣ, намояндагони ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва хонандагон ширкат дошта, аз ҳаёт, фаъолият ва ашъори устод Мирзо Турсунзода ёдовар шуданд. гуфта шуд, ки қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон, шоири ватанпарвар Мирзо Турсунзода зиёда аз 30 мамлакати дунёро сафар кардааст ва асарҳои ӯ бо 50 забони дунё тарҷума шудааст, ки то имрӯз онҳо дастраси хонандагон мебошад. ҳамзамон хонандагон аз ашъори Мавсуф шеър қироат намуданд. ҳам падар, ҳам модари бекори ту, чашм баста дар раҳи бозори ту. ёдовар мешавем, ки насли навраз ва ҷавони кишварро мебояд, ки номи устоди зиндаёд ва ашъори пурғановати онро ҳамеша пос доранд, зеро хизматҳои қаҳрамони халқи Тоҷикистон Мирзо Турсунзода барои сулҳу суботи кишвар беназир аст. китобхонӣ ба волои расонад таҳти чунин унвон дар муассисаи таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Гулистон маҳфили илми адабӣ баргузор гардид. иштирокдорон дар маҳфил бобати донишандозиву аз худ кардани илмҳои муосир, мутолиаи китоб, фазилати он сухан гуфтанд. мавзӯъро ҳамкорони минтақавиамон пурра мекунанд. китоб ганҷини тафаккурҳост, махзани донишу илм, раҳнамо ба олами донишҳост. он дури гаронбаҳоест, ки маъниҳои баланди ҳаётию иҷтимоиро ангезиш медиҳад. ҳар қадаре ки мо онро азизу мӯътабар мешуморем, ба зинаҳои баланди илм, маърифат, одамият ноил мегардем. гуфта шуд дар ҷараёни маҳфиле, ки муҳассилини муассисаи таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Гулистон доир намуда. маҳфили адаби фарҳангӣ, ки бо номи китобхонӣ ба волои расонад, бо иштироки зиёди донишҷӯён ва устодон баргузор гардида, муҳассилин доир ба донишандозӣ, омӯхтани илму фан, мутолиаи китоб, фазилати он суханҳои арзишманд баён доштанд. зикр карда шуд, ки халқи соҳибтамаддуни мо аз даврони қадим
ба маърифат, ҳунар, илм, фарҳанг, дӯстию бародарӣ рағбати беандоза доштанд. дар раванди маҳфил оид ба ҳаёту фаъолияти шоири ширинбаён ва софи сулҳу дӯстӣ қаҳрамони Тоҷикистон Мирзо Турсунзода низ суханҳо гуфта шуд. иброз гардид, ки нақши устод Мирзо Турсунзода дар рушди адабиёт ва фарҳанги миллӣ хоса буда, баргузории маҳфили мазкур ба муносибати 110-солагиаш эҳтироми аҳли қалам ба ин сухансолори бузург мебошад. боиси ифтихор ва сарфарозист, ки дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри баланд бардоштани дараҷаи маърифат ва ҷаҳонбинии наврасону ҷавонон ва дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи супидоноӣ китоб аст роҳандозӣ шудааст. мо ҷавонони даврони истиқлолият ин иқдоми пешгирифтаи сарвари кишварро ҷонибдорӣ намуда кӯшиш ба харҷ медиҳем ҳарчи бештару беҳтар аз фарҳанги волои миллати худ огоҳӣ пайдо кунем, ки ин танҳо аз хондану аз бар кардани китоб ба даст меояд. мо ки пайравони синои бузург ҳастем, вазифа дорем, ки бо ақлу заковат ва дурбинию дурандешии худ аз шароитҳои муҳайё намудаи давлату кишвар истифода намуда илму дониш андозем ва ба халқу миллати худ содиқона хизмат намоем. дар рафти маҳфил аз ашъори шоири тавонои тоҷик шеърҳо қироат карда шуда, саҳначаҳо оид ба китобхонӣ, донишандозӣ аз ҷониби донишҷӯён намоиш дода шуд. соли равон 110 солагӣ ҷашни шоири тавонои тоҷик ва софи сулҳу дӯстӣ қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон Мирзо Турсунзода сартосари ҷумҳуриямон ҷашн гирифта мешавад. дар паёми навбатии худ пешвои миллат иброз намуданд, ки соли 2021 соли илм, фуруғи маърифат ва ин ҳидоятҳои пешвои миллатро мо ҳамаҷониба дастгирӣ мекунем, кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки байни онҳо сафи китобдӯстону китобхонон зиёд шавад ва онҳо аз фарҳанги болои халқи худ бохабар шаванд. барномаи ҳунарии донишҷӯён ба чорабинӣ ҷидои тоза бахшид. ҳарчи бештар ба роҳ мондани дарсҳои амалӣ ба амсоли омода сохтани маҳлулҳои кимиёвӣ, сохтани боғҳои афсонавӣ, оташхомӯшкунии дастӣ, асбобҳои ширинӣ газнок ба вуҷуд овардани моддаҳои кимиёвӣ ва ташкили машғулиятҳои физикӣ аз нақшаҳои дурнамои роҳбарияти литсей барои хонандагони болаёқати шаҳри Бохтар ҷиҳати амалисозии омӯзиши илмҳои дақиқ маҳсуб меёбад. ҳамкорони минтақавиямон бо иттилои бештар. дар литсеи хонандагони болаёқати шаҳри Бохтар дар доираи ҳафтаи фанни физика на танҳо равиши дарки физикии хонандагонро сайқал медиҳанд, балки бо гузарондани машғулиятҳои ҷисмонӣ рӯҳан ва ҷисман ҳолату суръати физикии ҷисми онҳоро аз рӯи қонунҳои физикӣ озмоиш мекунанд, ки барои пешрафти шуъур ва савияи дониши толибилмон аҳамияти бениҳоят калон дорад. ин машғулиятҳои физикии ҷисмонӣ тӯли як ҳафта бо усулҳои гуногун дар доираи ҳафтаи фанни физика ҷараён мегирад. дар ин веломарафон роҳбарияти муассиса пеш аз ҳама суръат ва вақтро ба инобат гирифта ғолибонро муайян менамоянд. тибқи иттилои маъмурияти муассиса дар як моҳ 3 маротиба ҳафтаи фаннӣ аз рӯи фанҳои гуногун бо машғулиятҳои мухталифи зеҳнӣ гузаронида мешавад, ки ин барои таълимгирандагон ҳам назария ва ҳам таҷриба ба ҳисоб меравад. дар қисмати дигари чорабинӣ хонандагони болаёқат ба кор даровардани киштиҳои кайҳониро нишон доданд, ки хеле ҷолибу ғайриоддӣ ба назар мерасид. ҳамин тариқ манораҳои кишварҳои мутараққиро бо роишоти миллии тоҷикӣ ба намоиш гузоштанд, ки бо дастони худи хонандагон сохта ва оро дода шуда буд. ҳамзамон омода сохтани маҳлулҳои кимиёвӣ аз оддитарин маҳсулотҳои рӯзгор, сохтани боғҳои афсонавӣ, оташхомӯшкунаки дастӣ, азобҳои ширини газнок ба вуҷуд овардани моддаҳои кимиёвӣ,
ساختن هر گونه اشیاءهای غیرعادی را نیز به نمایش گذاشتند. دستور سفارش‌های پیشوای ملت را که عاید آموزش فن‌های دقیق در پیامشان ارائه نموده بودند در عمل تطبیق نموده کوشش می‌نمایند که با خوانندگان در این سمت بیشتر کار را به راه مانیم، بیان داشتند استادان این مؤسسه. ҳарчи бештар ба китобу китобхонӣ ҷалб намудани насли наврас аз нақшаҳои дурнамоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи маърифатнокӣ, тақвият бахшидани тафаккур ва ба миён овардани андешаи солиму мустақил маҳсуб меёбад. Зеро дар шароити муосир пешравии давлатро бе рушди илм тасаввур карда ғайриимкон аст. Дар даврони соҳибистиқлолӣ барои ҳамкадам будани замон ташкили барзиёди озмунҳо роҳандозӣ шуд, ки самараи нек овард. Ин навбат бо иқдоми раёсати корбоҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе маҳфили китобхонӣ дар боғи фарҳангии фароғатии Аҳмади Дониш бароҳ монда шуд. با ابتکار ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه محفل‌های کتابخوانی تشکیل کرده شد که این بار اول در باغ فرهنگی فراغتی به نام احمدی دانش پایتخت جریان گرفت. در این تدبیر معرفتی ادبی یک گروه طالب علمان مؤسسه تعلیمی رقمی دهمی ناحیه اسماعیلی سامانی شهر دوشنبه شرکت فعال داشتند. مقصد اساسی این تدبیر جلب بیشتر نسل نورس به کتاب و کتابخانه، اینچنین از هر گونه عمل‌های نادرست پیشگیری نمودن نورسان و جوانان ارزیابی می‌گردد. مقصد و هدف اساسی برگزاری محفل‌های کتابخوانی در باغ‌های پایتخت جمهوری این جلب جوانان امروزه به علم و معرفت و کتابخوانی. هفته 3 مرتبه در باغ‌های پایتخت محفل‌های کتابخوانی با جلب جوانان گزارنده می‌شود. سمت دیگر این گونه تدبیر همه‌طرفه آماده نمودن نورسان و جوانان با آزمون‌های سطح بلند جمهوری به مانند فروغ صبح دانایی کتاب است و علم فروغ معرفت محسوب یافته، آن در تشکل تفکر، سیقل دادن دانش ملکه، اینچنین جهانبینی نسل نورس مساعدت می‌نماید. من همچون اشتراکچی آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی میخواهم گفت که کتاب برای هر یک شخص فایده خیلی زیاده را می آورد، برای آنکه هنگام خواندن کتاب ما مغز و عموما همین ساختار زندگی را خوب میفهمیم و برای هر یک نوجوان و عموما برای خوانندگان صنف بالایی که من خودم صنف 11 علاقه هستم برای ما خیلی فایده آور است که ما کتاب را خیلی زیاد خوانیم. واقعا مطالعه نمودن کتاب در باد و هوای فارم در این گونه منظره‌های دلکش به کس روح الهامی تازه ضم می‌نماید. طبق اطلاع مسئولین تشکیل این گونه چهاربینی هر هفته در دیگر باغ‌های شهر دوشنبه به نقشه گرفته شده است. مؤسسаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 ноҳияи Муминобод зодаи даврони соҳибистиқлол аст. дар муассиса баҳри донишандӯзии хонандагон шароити хуб муҳайё карда шудааст. дар боргоҳи мазкур китобхонаи хушсохт бо китобҳои гуногуни хушсифат мавҷуд аст ки муҳассилин фориғ аз дарс ба китобу китобхонӣ машғул мебошанд. имсол хонандаҳони ин муассиса ният доранд то дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоба сабқати зеҳнӣ намоянд. ҳамкорони минтақавиямон бо иттилои бештар. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 6 ناحیه مومن‌آباد سال 2016 با تشریف پیشوای ملت محترم محمدی رحمان مورد بهره برداری قرار داده شد. مؤسسه مذکور دارای تمام شرایط‌های معاصر تعلیمی مهیا بوده، خوانندگان در بهترین شرایط تحصیل نموده ایستادند. در مؤسسه تعلیمی برای بلند برداشتن سویه دانش خوانندگان و با کتاب‌های درسی و بدیهی تامین نمودن طالب علمان کتابخانه صحابی فعالیت نموده ایستاده است. باید ابراز داشت که کتابخانه با تمام شرایط و امکانات‌ها مجهز گردانیده شده، تالار خوانش برای خوانندگان با میز و کرسی پوره تامین کرده شده است. باید اطلاع داد که با پیشنهاد پیشوای ملت محترم محمدی رحمان سال دوم است که در کشور آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است گذرانیده می شود. با مقصد اشتراک ورزیدن به این آزمون خوانندگان همه روزه بعد از انجام درس به اینجا حاضر گردیده با مطالعه کتاب می پردازند. من از همین کتابخانه مؤسسه 20 کتاب مطالعه کردم و میخواهم شماره آنها را بسیارتر گردانم. من میخواهم این سال در آزمون فروغ صبح دانایی اشتراک کنم. خواهی که دانا شوی زور و توانا شوی، از ته دل خوان کتاب حکمت او به حساب. آنکه کتاب نخوان دور ز دانش بمان، چون نفس نوبهار تازه نگاهش بدار. طبق اطلاع سرکتاب برای تامین نمودن خوانندگان با کتاب‌های بدیهی و درسی کتابخانه پورا تامین گردیده فاند عمومی کتاب‌ها باشد 14336 عدد را تشکیل می‌دهد. چون این شرایط و امکانات‌های موجوده می‌باشد که امسال از مؤسسه مذکور خوانندگان در آزمون‌ها اشتراک ورزیده با گرفتن جای‌های افتخاری نایل گردیدند.
خصوصا خواننده مؤسسه مذکور در المپیاد فنی از فن زبان و ادبیات تا دور ولایتی اشتراک ورزیده رخصت به دور جمهوری گرفته است و امروزها باشد چنین خوانندگان فعال به این کتابخانه آمده با آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است تیاری دیده ایستاده‌اند. واقعا هم کتاب بهترین دوستدار و غمخوار نشان دهنده حیات آسایشته و مددگار انسان میباشد و در که این معنی این خوانندگان کوشش نموده ایستاده‌اند تا که بیشتر وقت خویش را به مطالعه کتابی پردازند تا دانش و ملکه خویش را بلند نموده برای رشد و نموی کشور خویش سهم ارزنده گذارند. дар кӯдакистони рақами дуюми шаҳри хоруқ озмуни мураббии соли тоҷикистон баргузор шуд ки дар он 8 нафар довталаб аз кӯдакистону марказҳои инкишофи барвақтии кӯдакони шаҳр ширкат варзиданд. ин озмун 4 давро дар бар гирифта пас аз сипарӣ намудани ин марҳилаҳо ғолиби озмун муайян ва ба озмуни сатҳи ҷумҳуриявиро хат мегирад. даври аввали ин озмун дар худи кӯдакистонҳои шаҳр баргузор гардид ки дар он зиёда аз 20 мураббӣ ширкат намуданд ва 8 нафарашон ба даври шаҳрӣ рохат гирифтанд. мақсади асосии озмун баланд бардоштани мақоми таҳсилоти томактабӣ дар шароити имрӯза ва нишон додани афзалияти таҳсилоти томактабӣ дар пешрафти ҷомеа, таъмин ва такмили мазмуну моҳияти таҳсилот ва ба меъёрҳои давлатӣ мутобиқ намудани он мебошад. ҳамчунин ҷустуҷӯ ва дарёфти мураббиҳои эҷодкору навовар ва паҳн намудани таҷрибаи онҳо яке аз дигар ҳадафҳои ин озмун است. داوران با مهارت و استعداد سخنوری، علما اساسناک نمودن موضوعهای بحث، داشتن دانش‌های روانی و پداگوژی، استفاده از تکنولوژی معاصر کمیونیکاسیونی و موادهای علاوه‌ای تعلیمی در رفت مشغولیت، ایجادکاری و نوآوری، طرز و اصولهای بحث و مناظره بها می‌گذارند. در آغاز آزمون هر یکی از مربی‌ها برنامه تعلیمی و تربیوی خود را به حکمان شرح و توضیح داده، با 5 سوال به طور خطی پاسخ دادند. هنگام رونمایی برنامه اظهار داشتند که برای بلند برداشتن روحیه وطندوستی و خویشتن‌شناسی کودکان مشغولیت خود را با سرود ملی آغاز می‌کنند. با کودکان می‌فهمانند که آنها در کدام دولت زندگی می‌کنند، سرور این دولت کی است، کدام زبان به صفت زبان دولتی پذیرفته شده است، مقدسات اساس ملت و دولت از چی عبارت است. نظر به آموزگاران مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی و عالی، مربیه‌های کودکستان‌ها مسئولیت و نقشی موثر دارند، زیرا اگر طرز و اصول تاثیر در زینه اول درست برگزارده شود، در زینه‌های بعدی این کودکان برنامه‌های تعلیمی را با آسانی از خود می‌کنند. به عباره دیگر، خشت اول چون نهاد معمار کج تا به آخر می‌رود دیوار کج. آزمون مذکور روز جمعه جنببست گردیده، غالبا معین و به دور ولایتی پیشبری می‌شوند. нақши олимон дар пешбурди илми тоҷик, дастовардҳои олимон, омода намудани кадрҳои илмӣ, мушкилот, рушд ва дурнамо аз мавзӯъҳои асосии конференсияи илмии назариявӣ буд, ки ба рӯзи илм бахшида шуд. сюжети навбатии идомабахши ин мавзӯъст. бахшида ба рӯзи илми тоҷик дар вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон дар мавзӯи илм фуруғи маърифат конференсияи илмӣ назариявӣ доир гардид. дар тадбири мазкур масъулин доир ба нақши олимон дар пешбурди илми тоҷик ва дастовардҳои онҳо дар соли 2020-2021 сухан гуфтанд. гуфта шуд ки олимон на танҳо пояи мустаҳками давлат ва ифтихори миллатанд, балки оинаи дурахшони халқу ватани мо ҳастанд. имрӯз барои рушди соҳаи илм дар ҷумҳурӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, як қатор тадқиқотҳои илмӣ ба амал омадаанд. ҳамчунин гуфта шуд ки сарвари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни вохӯрии хеш бо зиёёни мамлакат ба масъалаи зарурату пешрафти илм бахусус вобаста ба 20-солаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ эълон шудани солҳои 2020-2040 таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карданд, ки ин олимони мамлакатро водор месозад ки барои пешрафти илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ корҳои назаррасро ба анҷом расонанд. من فکر میکنم که از مسائلی که در چوربین امروزه بررسی میشوند، نکته‌های مهمی سمت علمی توجیه دوباره بررسی میگردند و برای برطرف نمودن کمبودی‌های جای داشته در سمت مذکور بررسی میگردند و برای عامه کشور و مخصوصاً برای تیار کردن کادرهای علمی و از نو راه اندازی نمودن سمت‌های مختلفی سمت علمی توجیه مساعدت کرده میتواند. ҳамзамон дар кори конференсияи мазкур ҳозирин дар мавзӯи омода намудани кадрҳои илмӣ, мушкилот, рушд ва дурнамо, истифодаи наноматериалҳо, дастгирӣ ва системаҳои ташкилӣ дар рушди саноаткунонии кишвар ибрози назар намуданд.
ташкили мусобиқаҳои ҳарбии варзишии ватанпарвар дар замири насли навраз ҳисси худшиносиву худогоҳӣ, хиштаншиносиву ватанпарвариро ҷой дода, дар тақвият бахшидани дарсҳои тайёрии ҳарбӣ миёни хонандагон таъсири амиқ мегузорад. Сабқати ҳарбии варзишии ватанпарвар аз 5 шарт иборат аст. Яке аз шартҳои асосии он ба қисмҳои нопурра ва пурра ҷудо намудани яруқи оташфишонӣ тамғаи калашников мебошад. гузориши ҳамкорамон дар ин раванд. даври ноҳиявии мусобиқаи ҳарбии варзишии ватанпарвар дар ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе низ дар сатҳи зарурӣ баргузор гардид. мусобиқаи мазкур дар қисми низомии 6593 сайёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон баргузор шуда, дар он 21 даста аз муассисаҳои таълимии ноҳияи исмоили сомонӣ иштирок намуданд. бояд гуфт ки мусобиқаи ҳарбии варзишии ватанпарвар байни хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри душанбе бо мақсади аз худ намудани барномаи омодагии дифои ҳарбӣ дар синфҳои болоӣ, тарбия намудани масъулиятнокӣ нисбат ба хониш, сифатҳои олии анъанавӣ, ташаббускорӣ ва худфаъолиятӣ, бародарӣ, дӯстиву рафоқат ва ҷасорату зиракӣ ҳамасола ба роҳ монда мешавад. аз рӯи шарти мусобиқаи мазкур 21 муассисаи таълимии ноҳия бо 10 нафари аъзоёни даста дар мусобиқа имрӯза иштирок карда истоданд. мусобиқа аз рӯи 4 шарт баргузор карда мешавад. яъне шарти якум сафороӣ, ки дар ин ҷо дастаҳо ба саф истодан, аз саф баромадан, ба саф даромадан, амрҳои сардорро иҷро кардан вогузорӣ карда мешаванд. аз рӯи шарти дуюм мудофиаи гражданӣ, яъне пӯшидани ниқоби зидди газӣ аз рӯи сония вогузорӣ карда мешавад. шарти сеюм ин бандкашӣ аст, вазнбардорӣ ва давидан ба масофаи 100 метр. ва шарти чорум ин ба қисмҳо ҷудо кардани автомати калашников ва ҷамъ кардани он мебошад. аз рӯи шартҳои озмун ғолиб муайян карда мешавад ва дастаи ғолиб ноҳияи исмоили сомониро дар даври шаҳрӣ муаррифӣ мекунад. мавриди зикр аст ки ин мусобиқа дар 3 давр дохили муассисавӣ, ноҳиявӣ ва шаҳрӣ гузаронида шуда, даври аввал дар миёни хонандагони муассисаҳои таълимӣ сурат мегирад. даври дуюм ноҳиявӣ буда, дар он беҳтарин даста аз муассисаҳои таълимӣ ширкат меварзанд ва баъд аз баҳогузорӣ дастаи беҳтарин интихоб гардида ба даври шаҳрӣ роҳ хат мегирад. ман дар даври муассисавӣ аз рӯи тирпаронӣ иштирок карда дар даври ноҳиявӣ роҳхат ёфтам ва сазовори ҷои намунавӣ гардидам. ман боз кӯшиш мекунам ки дар даври шаҳрӣ низ худро фаъолона нишон диҳам ва дар даври ҷумҳуриявӣ боз роҳхат ёбам. ёдрас мешавем ки дар мусобиқаи ҳарбии варзишии ватанпарвар хонандагони синфҳои 9 ва 11 муассисаҳои таълимӣ имкони иштирок карданро дошта, тибқи талабот бояд ҳар як даста аз 10 нафар иштирокчӣ иборат бошад. хотиррасон менамоем ки имрӯзҳо дар қисмҳои низомии мамлакат баъди хизмати сарбозон шароити мусоид муҳайё карда шудааст. барои ҳар як фард хизмат дар сафи артиши миллӣ ин мактаби обтоби ҳаёт ва мардонагӣ ба ҳисоб меравад. хушнуд аз он ҳастем ки барои мо маҳз бо шарофати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомули раҳмон ана ҳамин чунин шароитҳои фароҳамро барои мо сарбозон таъмин намуданд. ба ҷавонон даъват ба амал меорем ки омадан намехел мардонавор қарзи ватандӯстонаи хешро адо намоянд, содиқона баҳри ватану модари хеш хизмат намоянд, ватанро мардонавор ҳифз намоянд. зикри хос аст ки ин мусобиқа аз рӯи 5 шарт сурат мегирад. даври шаҳрии мусобиқаи мазкур дар маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри душанбе баргузор гардида, дар он беҳтарин дастаҳо ширкат менамоянд ва дар интиҳо ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда мешаванд. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки манзуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tj дастрас намоед.